салом дӯстони гиромӣ, бунёди бузургмеҳр тасмим гирифтааст ки як қатор силсила барномаҳои тафсири конститутсияро ба шумо пешкаш намояд. Нахуст дар ин барнома дар бораи худи конститутсия ё ин ки сарқонун ва моҳияту мартабаи он дар назди дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ маълумот хоҳем дод. дар барномаҳои оянда бошад тафсири ҳар як моддаи алоҳидаи онро ва ё муқаррароти алоҳидаи онро ба шумо пешкаш мекунем. чӣ хеле ки аз номи ҳамин қонун бармеояд, сарқонун яъне ки қонуни асосии кишвар мебошад. ва аз ҳама қонун, кодекс, амру фармонҳои дигар корхонаҳо, шахсони ҳуқуқиву мақомоти ҳукмият болотар меистад. дар ин бора ҳатто дар қонун дар бораи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ишора шудааст. дар моддаи дуюми ҳамин қонун оварда шудааст ки низоми санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ пешниҳод карда шудааст, рӯйхати ин низом ҳаст ва дар ин низом сарқонун аз ҳама боло меистад, номи сарқонун якум меравад. ва тибқи қисми сеюми ҳамин қонун тартиби ҷойгиршавии санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ қувваи ҳуқуқии онҳоро нишон медиҳад. дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин низом сарқонун ҷойи аввалро мегирад, дуюм он қонуну амрҳое ки ба воситаи райпурсии умумӣ қабул карда шуданд ҷойи дуюмро мегиранд, ҷойи сеюмро он шартномаҳои байналмилалие мегиранд ки ҷумҳурии Тоҷикистон онҳоро эътироф кардааст. баъд мераванд кодексҳо, қонунҳои конститутсионӣ, кодексҳо, дигар қонунҳову амру фармону дигар. яъне ки сарқонун аз ҳама дигар санадҳо қувваи баландтариро дорост. тамоми чӣ хеле ки гуфтем амру фармонҳо новобаста аз он ки ки онро содир мекунад, президент амру фармонро мебарорад, шӯрои олии мисол ягон қонун қабул мекунад, то қарорҳои раиси ҷамъият ҳатман бояд мутобиқ ба конститутсия бошанд. дар ҳолати ғайр онҳо ягон қувваи қонунӣ надоранд. ва агар ҳангоме ки ягон баҳс пайдо шавад оиди мутобиқати ин амру фармон ба конститутсия, ин масъаларо суди конститутсионӣ бояд баррасӣ кунад. конститутсияи Тоҷикистон эътибори олии ҳуқуқӣ дорад ва меъёрҳои он мустақиман амал мекунанд. қонунҳо ва дигар амалҳои ҳуқуқие ки бархилофи конститутсиянд эътибори ҳуқуқӣ надоранд. мустақиман амал кардани нуқтаи конститутсия маънои онро дорад ки барои ба амал баровардани ҳуқуқ ва уҳдадориҳое ки дар ин моддаҳо дар муқаррароти конститутсия дарҷ карда шудааст, дахолати ягон қонун ва ё амри дигаре иловагӣ лозим нест. агар дахолат лозим бошад, пас дар моддаи дахлдори конститутсия ҳатман бояд дар бораи ин ишора карда шавад. мисол дар моддаи 15 конститутсия оварда шудааст ки тартиби соҳиб шудан ва қатъ гардидани шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистонро қонуни конститутсионӣ ба танзим медарорад. яъне ки фаслу тартиб нишон додану муқаррароти иловагиро мегӯяд ки ишора мекунад ки ба қонуни конститутсионӣ назар кунед. вале дар асл чунин нест. чӣ хеле ки мегӯянд дар бораи мустақиман амал кардани моддаҳои конститутсия агар гӯем, дар асл чунин нест. қариб ки ҳар як меъёри конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба дигар қонунҳо ба танзим дароварда мешавад. мустақиман амал кардани муқаррароти конститутсия дар санадҳои судӣ бошад умуман дида намешавад. дар ягон санади судӣ то ҳол мо надидем ки ягон муқаррароти конститутсия навишта шуда бошад. ҳамин тариқ гуфта метавонем ки конститутсия ин сутунмуҳраи низоми қонуни кишвар аст ва талаботи онро ҳар кас новобаста аз мақомаш, дороияш, эътиқодаш бояд ҳатман риоя кунад.